канал подписаться, обуна шуда, ҳатман зангуларо пахш кунед. ин тавр шумо аз баромади видеои оянда бехабар намемонед. Салом дӯстон, бародарон, ман чун ҳар вақта Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо ва ин канали SM Шарипов таҷверсия. рӯзи иди мардо, яъне 21 феврал, як навор баромад дар ҳамҷо Мадина Басаева латукубкадагӣ ба назар мераса. Намедонам дар асл чӣ кор шидагӣ, яъне ки чӣ хеле ки Мадина Басаева худш мега, яъне ки ӯра латукуб кардагиам. Ва ман намедонам ки аз сабаби ҳамаи видеои пешина кадагиш буд. Ты читаешь Библию, а я Коран. Ки мисол сабаб да чие ки мо дидем чӣ хеле ки хай мо дидем вақте ки ҳамаи кору ҳамаи шӯриш ҳамаи гапо рафтак, бисёр одамо ҳамро угрожат карданд. Не очень. И какая-то желтая фигня вот здесь появилась. Амир нестай ва Мадина Басаева худшам дар ҳамаи видеош намега ки ӯра именно ки задагия ё ки чӣ кор шидагия, фақат ҳам қамега. Со мной все хорошо, ребят. Только вот с лицом не очень. Дар охири видео ҳамин духтар гирья мекард. ва ҳамин видеоро ман барои чӣ снимат кардам ва дар ҳамин видео ман чӣ гуфтанем вообще. Воизон ин ҷилва дар болои минбар мекунанд, чун ба хилват мераванд, он кори дигар мекунанд. Мушкиле дорам зи донишманди маҷлис боз пурс, тавбафармоён чаро худ тавба камтар мекунанд. Бародаро, вақте ки ҳамин шӯриш, вақте ҳамин гапи чапи ҳамин Мадина Басаева баромад, ман нагуфтистам ки Мадина Басаева прафа ё ки Мадина Басаева ни прафа ё ки дудасуза. Видеоро да конца гӯш кунед, мара ба диққат гӯш кунед, ман чӣ мегӯм мефаҳмем. Агар ба диққат гӯш кунед, мефаҳмем ман чӣ мегӯм. Агар ба диққат гӯш накунед, намефаҳмед. Мумкин ки дисглайшапа кунед ҳамин видеоро ё ки ҳама отписаться кунед. Агар нафаҳмем ба он шарти мара, барои ҳам ба диққат гӯш кунем бифаҳмем ман чӣ мегӯм. Ман тарафдорӣ намекунам. Ман фақат гапи ҳаққа ҳаракат мекунам бугум. Гапи ҳаққа меае ки бародаро, якум ҳамира мегӯм ки агар одами ёфт шудагӣ боша ки ҳамин духтара барои ба кори кадагиш, яъне ки мисол дар дасташ Қуръона қабиду, мисол дар дасти дигараш чира, ҳо бале ҳамин духтар гунаҳгор буд, ҳамин духтар кори хато када буд. Не ки бародаро, агар одами ёфт шуда боша ки барои ҳамин кораш ҳамин духтара латукуб кардагӣ боша, ҳамун одаме ки ҳамин латукуб кардагӣ ҳамин ягон фарқ надорад. бале бародар, ҳамин фарқ надорад. Барои чӣ? Барои ки ту чӣ хел одама насиҳат мекунӣ дар ӯ ҳолате ки ту худат хатогӣ мекунӣ. Яъне чӣ хел хатогӣ мекунӣ? Мумкин е ки 90% мусулмонои мо надонанд ки дар ислом задан мумкин нест. Яъне одама латукуб кардан мумкин нест. Бо ҳатто дар рухсор, дар чеҳра задан мумкин нест тамоман. И баксиёрои мо мебинем, чизои мо мебинем, Аллоҳ нишон дода, ба номи Аллоҳ гуфта баромада дар рӯи одам мушаббаҳ кардасиям. Бародаро, биё як просто як гапа ростша мегем, як гапа конкретни мегем да. Любой одами диндона бипурс, одами мусулмон одама дару задан мумкин аст? Бале, мусулмон метавона бизана одама мат, бале, мусулмон метавона одама ба қатл бирасона. Танҳо дар як ҳолат ҳамун шахс болои хонаи шумо ҳуҷум мекунад ва дар оилаи шумо хатар расонданӣ мешавад. Дар ҳамун ҳолат шумо метавонед вайро бизанед ё ки бизанед бикушонед, чӣ коре мекунед бикунед. Не ки ба мақсади таълим гуфта, ба мақсади тарбия гуфта одама задан мумкин нест бародаро. И таълим нест. Чӣ хеле ки имрӯз дар оилаҳои мо аст, дар ҳама оилаҳои мо ҳам хеле аст ки мисол гудак агар гуноҳ кард, ӯро латукуб мекунанд. Бародаро, латукуб кардан и таълим нест. Латукуб кардан чӣ хеле ки одам дар тирма мисол ягон гуноҳ мекунад, тремчик мешавад, мезананаш, ай тирма мебурад, як бора ваҳшӣ мешавад. И ҳамин хеле. Ё ки маълим, ё ки падару модар вақте ки гудакша ё ки мисол талабаша латукуб мекунад, ба мақсаде ки ӯ фикр мекунад ки ман ҳамира таълим додаистам. Бародаро, и таълим нест. Шумо вақте ки фарзандатон латукуб мекунед ё ки талабатон латукуб мекунед, шумо дар ҳамин момент худтон як бор ба ёд биёред ки вақте ки шуморо латукуб мекардан, шумо чӣ фикр мекардед? Шахсан мара агар маълимон ё ки ягон кас дигар мезад, ман фикр намекардам ки мисол мара ҳамин барои мақсад задааст ки ман гунаҳгорам. Ман ҳамин хел фикр мекардам ки мара и барои ҳамон қадар задааст ки зури ман ба ин намерасад. Тамом. Ва ман фақат ба худам фикр мекардам ки агар ман калон шам оянда зури ман ба ҳамин бираса, ман инро мезанам, қасма мегирам. Это точно. То есть фикр кунем ки мо, яъне ки гудака ё ки ягон одаме ки намефаҳмам, мо ҳамаро таълим ёд додистем, яъне ки хатоги ҳамаро ошибка ҳамаро гирифтестем. Не ки дар болош мо ҳамира ба ҳами ба ҷое ки бирои хуб дар нишон мешудем, ба ҷое ки таълим шудем, мо инро латукуб мекунем. Таълим додан яъне ба он мақсаде аст ки ҳамун одам хатоги хича дарк кунад.
вақте ки шумо раттугуб мекунед ӯ хатогии хича дарк намекуна бародаро. гап имена дар сари Мадина Басаева наёмадиса. гап имена дар сари тафаккури мо, дар сари обши ҳамин чизи мо ки панияткаи мо ба бародаро хафа нашем дига хеле неправильно мо худ мекунем. Чихе бугум Мадина Басаева шумо ози бисёр мумкин гизава бишем, барое ки ман медонам ки дар таи видеои Мадина Басаева чихе комментариҳо менависонад. Мадина Басаева бале гунаҳгор буд, не ки сабаби гуноҳи ҳамин нофаҳмоӣ буд, яъне хатогӣ буд. Мадина Басаева ҳамин қадар минус дорад ки одам вақте ки хатогӣ мекунад бояд хатогии хича дарк кунад ва вақте ки ӯ агар ягон гап бигӯянд, ягон гапе ки ҳаққи ҳамун роҳи ҳалли ҳамун корро нишон битанд, бояд ҳамин корро одам принимат кунад, бояд қабул кунад. Мадина Басаева ҳамин қадар феъли беақлонагӣ мекард ки вақте ки гапш мегуфтанд фикр мекард ки ҳамин одамое ки мара гап задааистанд ҳамино зидди ман. Фикр намекард ки ҳамин одамон роҳи хубша мара фаҳмодаистанд. Фикр намекард ки ман хато кардам дар асл ва ҳамин одамон ҳаракат кардаистанд ки хатогии мара ислоҳ кунанд, ҳаракат кардаистанд ки мара нишон битанд ки ман ислоҳ шам. ҳамин одам ҳамин корро дарк намекард. Мешава бародарои хеле одам ҳастай дар мактаб талаба бесавод мешава, гунаҳгор маълим ай. Барои чи? Барое ки тарзи неправилно фаҳмондагӣ ай. ҳамин бародаро ҳамун нафаҳмид ягон каси моро, ягон одаме ки ҳамуда видеоатфер кард, ягон каса нафаҳмид, ман возможност надоштам ки ҳамуда фаҳмонам, не ки дигаро карданд ҳаматона нафаҳмид. Барои чӣ мақсад нафаҳмид? Ки мо бародаро я намуд бисёри мо я намуд ответ ҳамуда кардем ки гӯё ки угрожать кардем. Даже видеоашо набинед ки дар ҳамун видео гуфтагие ки медонед ки шумо убийства дар мусулмонӣ якум ҷо даҳай. Даже агар ман Қуръона на русском языке гирифтам, даже ман клипш кардам, даже пая дастам қапидамушку, вай уқа гуноҳи бад неста, нежели ки шумо одама мекушед. фаҳмидед? Ман шумо наметарсам. То есть фикр кунед бародаро як бор ки блогеро ҳаракат карда ки хатогии ӯро бифаҳмонанд ва баъдан ӯ ислоҳ шавад. Дар ҷавоб ӯ гуфт ки ман аз шумо наметарсам. Барои чи? Барое ки дар ҳамаи фаҳмондани мо угроза буд бародаро. Угрожат кардан дар кор нест ягон одама. Ва вақте ки мо бародаро ҳамаи мо агар хатогӣ мекунем, якумш ки бояд ки одаме ки моро хатогии моро мефаҳмона ва ҳаракат мекуна ки мо хатогиимона бифаҳмем ва ислоҳ шем, бояд ки дуруст фаҳмонда битона. Якум момент, дуюм момент ҳаме ки бояд одам вақте ки хатогӣ мекуна, бояд ки хатогии хиша қабул карда битона. Именно Мадина Басаева вақте ки ҳамин корро кард, ҳамонро одамо ҳаракат карданд ки бифаҳмонанд ки действительно бале Мадина Басаева 1000% неправ буд, 1000% гунаҳгор ҳисоб буд. Не ки именно минуси ошибка ҳамун дар чи астае ки хатогии худша қабул карда наметавонад. Бояд ҳамун видео ответ мекард, намегуфт ки ман ягон тайта наметарсам, ман дар фалон ҷои биёнен кишен, ман биёнен чикор кунем. Ина бародаро, ина оқибати ҳамин кор. Дар ҳамун видео агар ҳам одам ба одами хеле камтар мефаҳмидагӣ мебуд, тафаккурш соз мебуд, агар бояд мегуфт ки бале бародаро, ман нафаҳмидам ҳамин корро, одаме ки ман ҳамин корро пурсидам, одаме ки милое ки ба ман савед дод, ҳамун одам мумкин мило набудай, мумкин хато карда будай. Бале бародаро, ман нафаҳмидам ҳамин корро кардам, ина имрӯз ки шумо ба ман гуфтед, ман фаҳмидам, ислоҳ шудем. Тамом бародаро, ҳамин кор ҳал мешид. ҳамин қадар кор намекашед. Ина ҳамин корро дар паноҳи худо бошед, бародаро худтона нигоҳ кунед, худо нигаҳбони ҳамат боша. Як чиза дар зиндагӣ бародаро ёд бигиред, принимат кунед. Вақте ки хатогӣ кардем, хатогии худтона қабул карда битонед бародаро. ҳама хатогӣ мекунад, фақат Аллоҳ бехатогӣ аст. Мо ҳама бандаи оддӣ ҳама хато мекунем. Бисёри мо хатогии худмона қабул карда наметавонем. Хайр, то боздид дар видеоҳои оянда. воизон ки ин ҷилва дар болои минбар мекунанд, чун ба хилват мераванд, он кори дигар мекунанд. мушкиле дорам. зи донишманди маҷлис бозпурс, тавбафармоён чаро худ тавба камтар мекунанд? гӯё бовар намедоранд рӯзи доварӣ, ки ин ҳама куфру дағал дар кори довар мекунанд. ё раб, ин навдавлатонро бар хари худшон нишон, ки ин ҳама ноз аз ғуломи турку астар мекунанд. эй гадои хонақаҳ, барҷаҳ, ки дар дайри муғон медиҳанд обеву дилҳоро тавонгар мекунанд. ҳусни бепоёни ӯ чандон ки ошиқ мекушад, зумраи дигар ба ишқ аз хок сарбар мекунанд. бар дари майхонаи ишқ эй малак тасбеҳ гӯй, ки андар он ҷо тиннати одам мухаммар мекунанд. субҳдам аз арш меомад хуруше, ақл гуфт, қудсиён гӯӣ ки шеъри ҳофиз аз бар мекунанд.